16 сентябри соли 1982 аъзои воҳиди низомии насрониёни лубнонӣ маъруф ба фаланга зери раҳбарии Эли Хобейка дар ҳамоҳангӣ бо артиши Исроил ба паноҳгоҳи гурезаҳои фаластинии Сабр ва Шатила дар Байрути ҷанубӣ ҳамла карданд. дар 2 рӯз аз 800 то 3500 паноҳандаи фаластинӣ ва аҳолии осоишта кушта шуданд. маҳмуд Сурур аз он ҳодиса тӯдаи ҷасадҳои варамкардаро дар ёд дорад. ӯ дар ин ҷанги ваҳшатноки Лубнон 7 тан аз наздиконашро аз даст додааст. вақте ба хона даромадам, дидам ки онҳо модару падар ва 5 бародару хоҳари маро куштанд. сари бархе аз ҳамсояҳомонро аз сан ҷудо карда буданд. баъзеяро бастанд ва таҷовуз карданд. як осорхонаи хурд дар дохили урдугоҳи Шатила низ он хотираҳои деринаи дарду ҷароҳат ва дарбадарии фаластиниҳоро нигаҳ доштааст. ин бостоби ҳаёти фаластиниҳо пеш аз соли 1948 аст. агар шумо гузашта надошта бошед, оянда ҳам нахоҳед дошт. онҳо мехоҳанд ки мо ғулом бошем, аммо мо инро намехоҳем. мо барои ҳаққи худ мубориза мебарем. пас аз 40 соли он қатли ом низ фаластиниҳо дар урдугоҳ мегӯянд ки зиндагии онҳо то ҳанӯз ҳам сахту тоқатшикан аст. ҳоло ҷанг дар ғаза ва даргириҳо дар марзи Лубнону Исроил нигарониҳоро аз як ҷанги бузург ба бор овардааст. ҷамила шаҳодат раҳбари созмони ғайридавлатии хонаи кӯдакони асмо аст, ки ба гурезаҳои фаластинӣ дар Лубнон кӯмак мерасонад. он чи мо дар навори ғаза мебинем қатли оми Сабр ва Шатиларо ба ёд меорад. эҳтимол ба зудӣ чунин сарнавишт навбати мо мешавад. мо метарсем. ҷанг яъне нобудӣ аст. мардуми ин ҷо мегӯянд манзараҳои ҷанг дар ғаза онҳоро водор мекунад ки бе чуну чаро аз ҷангиёни Ҳамос пуштибонӣ кунанд. ҳамос воқеан ҳаракати муқовимати фаластинӣ аст. он кореро мекунад ки ҳар фаластинӣ хоҳиши иҷрои онро дорад. агар Исроил ба Лубнон ҳамла кунад, ҳар як фаластинӣ бояд муқовимат кунад. вазорати тандурустии ғаза ки таҳти ҳимояти Ҳамос аст гуфт аз оғози ҷанге ки Исроил дар ғаза роҳ андохт беш аз 14 000 нафар кушта шуданд. ин ҷанг баъди ҳамлаи Ҳамос ки амрико онро террористӣ медонад оғоз шуд ки бар асари он дар Исроил 1200 нафар кушта ва 200 нафар аз ҷумла кӯдакон гаравгон гирифта шуданд. исроил эълон кард ки дар сурати ҳамлаи Ҳизбуллоҳ аз ҷануби Лубнон ба кушодани ҷабҳаи дуввуми ҷанг омодагӣ мегирад. лубнон баъди чандин соли буҳрони иқтисодӣ дар ҳоли фурӯпошӣ аст. афзоиши хашму норозигӣ ва шиддати байни фаластиниҳо дар кишвар ва эҳтимоли сар задани як ҷанги нав аксар лубнониҳоро ба ташвиш овардааст.